И, дорогие друзья, я с вашего разрешения, согласия, хочу попросить моих коллег, наших друзей, сказать два слова в связи с открытием сегодняшних игр. Пеш аз ҳама ман худи ташаббускор ва пешоҳанги ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ, президенти ҷумҳурии кишвари бузурги Россия, дӯсту бародари мо Путин Владимир Владимировичро ва ин чорабинӣ табрик мегӯям, ба он кас саломатӣ ва умри дароз орзуманд ҳастам. Дигар ба тамоми варзишгарон, иштироккунандагони намояндагони ҳамаи кишварҳои ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон, муваффақият ва пирӯзӣ мехоҳам. Саломат бошед.